мардикорӣ барои ба ҳазур кор кунӣ ба ҳазур биёй ва ғайра корҳо кунӣ. ҳамида боварӣ дорӣ хидоалиҷон ё не? Не ака. боша бародар, дидӣ инаме боис аст ки инаме чизе аст ки ҷавонои мо бародарои мо чизеро намедонад дар ҳақиқат чӣ гап аст ва бигем ки мехезан ҳамаи ҳамин чӣ чизи тоҷикистонда мебинанд, мегӯянд ки Эмомалӣ намешид агар ин чиз намешид. Эмомалӣ дар зиндагиш бародарам ягон кор кардагӣ нест. Барои чӣ? Барое ки ақли намегирифт кор карданда ва то имрӯз ҳам ақлиш намегирад кор карданда. Ира дуруст бифаҳм бародар. Ин таҳқири танқид нест, ин воқеият аст, ин асл бигем ҳамин хел аст Эмомалӣ. Дигар қакози кам-кам ёд гирифтагӣ аст, дуздирава ва ғайра чизҳора. Леки Эмомалӣ агар Каримов намебуд, бигем имрӯзаи Тоҷикистон ин рӯзе ки ҳозир ту дорӣ ку, шояд дигар хел мешид зиндагӣ. Шояд умуман ё Афғонистон мебуд, ё ки бигем ҷавонои дигар ҷавоно меомадан, умуман дигар ҳамон тағйир медоданд зиндагиро. Вақти состави СССР яъне чапашид биромад Тоҷикистон ҳама мустақил шидан гирифт дар инҷа, Каримов метавонид ҳамун шабу рӯзда ё ки намедонам дигар инсонҳо метавонистанд ки ҳамун шабу рӯзда Тоҷикистон озодона состави Ӯзбекистонда бидоран автономӣ кунад. Озод метавонистанд бикунанд. Неки хатар дошт. Хатар дошт накарданд. Барои ҳамин кӯшиш карданд ки тақсим кунанд, тақсим кунанд. Самарқанду Бухороша бигиранд, у тарафа бигӯянд ки ин состави Тоҷикистон ҳамаи СССР гуфтагӣ ҷо бигирад. Шояд имрӯза тақдири ту дигар хел тақдир мебуд. Ё хуб мебуд, ё бад, ази бад мебуд. Ин муҳим нест чӣ хел мебуд, барое ки ӯ рӯза мо дидагӣ нестем, яъне намедонем чӣ хел мешид. Лекин имрӯза тақдири туро Каримов ҳал кардагӣ аст, Эмомалӣ не. имрӯза чизе ки ту дорӣ баробар Эмомалӣ умуман шояд ба минени шумо ҳамин хел бошад, не ки ма ҳамин қадар минени дорум ки не, барое ки Ислом Каримов як умр қадиму душман буд, и душмани тоҷик буд, и мемонд. Агар ки Ислом Каримов зиндагӣ чӣ тағйир ёфт дар ҳамин ҳаёти ту? Бигем ин 90 дидӣ. Ман ҳам дидагӣ ҳастам. ма 86-ум ака. 2 сол ай ман майдам дам. Ман 84-ам. Ман 2 сол бигем ки ана чӣ мекунам, ай калонтар будам. Яъне ки ҳамин замона чӣ хел худат баҳо метӣ? Мисол гирем ин ҳамин камтара кам боша ақл будагӣ, дидагӣ кор накардам. Агар ки ҳозирама агар ҳозирама фикр бикунам, ҳозирама бидонам, мақсади гап ки агар бихоҳем гӯш кардан мегӯм ки ҳозирам чӣ тағйир ёфт. Мақсади гап ки дар ҳамон солҳое ки 90 то 2005 то 2009 8 примерно ма ягон бебудӣ набуд аз ман, ягон чиз набуд. Неки Аллоҳро шукрш ки имрӯз ҳамин равон фурорем кия ҳамин овоз шабза ё киё фурореш мо гап зесем. Дурахшон матра гуфтум ки мо гап зесем, я лаҳза ягон одам ҳамин ягон овоз набоша. Хоб, мақсад ки аз 2008 иса мақсади гап ки ҳаёт ма дидам, мақсади гап ки бебудиёе ки ма дидам. Масалан дар дари хонаи мо ва ғайра як ароба ва як хар ягон чиз дигар набуд. Ягон чиз набуд. Аллоҳро шукрш дар дари хона ҳозир гуфтаи гапҳо ки 2 трактор ҳаст, як камаз аст ва дигар заминҳо ҳастанд, кишти корҳо ҳастанд. Зиндагӣ алҳамдулиллоҳ хуб аст. Ягон умайда ягон танқисӣ накаштем аз ягон чиз. Мақсад ки мега ки ҳамон инсоне ки агар ки азоб накашад, роҳатшо намебинад. Мақсад ҳамаш гуфтаи гапҳо ки ҳал шид. Ба ҳамаи ғурури ҳамин замон агар бигиремш бародар, ҳамун гуфтаи ҳамун калонтаро ки сабр кунӣ, иншоаллоҳ мешавад поёни шаби сиёсафед аст бародар.